ассалому алайкум тамошобинони азиз, субҳи шумо бахайр бошад. оғоз мекунем ирӯза видеора аз анамин паплинои дубайски ки санг задагиянд. инора ма ба шумо нишон дода будам бе сангша. ана бо санг дороша бинед. ами бе санг материал иқа хушрӯ мисол наметова. санг кати бои тамоман чӣ мегӯям багати метова. меги ягон материали қиматия, ягон комбахта, ягон материалое ки қиматай нархошон ҳам хелеай. набинед зард кабут беҳад зиёдай сангошон дидед. кабутай зардай набинед чихе бо ранг метия. тигри фасон ина марҳамат. нархи чандай? 180 сомон будай. ду хел ранг задаги ҳаст. ина марҳамат. нархи донашая 180 сомон. ду хел санг задаги материали дубайски тигр. касе оптум мегира бо арзонтар мешава. кам тарак дона оптум кам тарак фарқ дорад, аммо уқа бисёр фарқи надорад. марҳамат. бинед чӣ хушрӯй. аҷоиб. баъзе бо дигар чизоша ма шумода нишон метиҳем. ана иша бинед лавдомани природа. и чанд пулай қа хушрӯ мадай санкати? 200 сомон будаи. диде? сангош бисёр задаги. ина полоска дора. мо нишон дода будем полоскоша. сангаш беҳад бисёр. диде данами вай доирача пури сангай. лавдомани дубайски паплина 200 сомон. нархи оптумаш донаш не? оптум дона қариб 1,5 сом фарқ мекунад халос. майлаш. барои ки сангош ира хушрӯ задаги. и санга бинед чӣ қадар санг. дар ҳақиқат ҳам сангаш бисёри бадзадагиай. диде? ҳангоме ки харидорӣ мекунед дар ягон ҷои дига, мисол дидедам инора, як бор сангошонам аҳамиятед. и ҳам санги майдае ва ҳам сангошон тозаи хушрӯвай. и видеора ман аз корвон тарафи оптови тарафи корвон сити ноливои дарвоза якум ряд ба навор гирифтагиям. и медонед нусхаи ваяй итальянски комбахтоя бинед. итальянски комбахти 850 сомона ман нишон дода будам я вақт. анаму нусхаи ҳаваяй. ҳози бо дигар чизошам нишон метум бинед. ана ин намудастай. иям дубайски. ира бинед. иш сангаш калон дизайнерски задагай. сангаш калон худаш инам хе салатвичаеда. беҳад ранги тобистонаи хушрӯ. и чанд пулай? ҳозиша мепурсим. 160 сомон аз ҳисобе ки мисол анами сангошон калонай дизайнаш. диде? мулоим беҳад мулоими хушрӯ намихди паплин. иам дубайскияй. инашам вая нишон додаги будам. бе сангоша нишон дода будам дар видеои пештарагмон. ҳози бошад сангаш кати бисёр гули хушрӯвай игл порсол буромадаги буд. аҷоиб харидорӣ карда буданд. бисёр харидорӣ карда буданд. хусусан анамин подписчикои мо аз ами хеле зиёд заказ кардаги буданд. рангшам хушрӯвай. хичамам хе мулоимай. чандаи санги дизайнай? дизайнаш 180 сомон будай. санг дизайнай. сангои майда дар кор бошад. нависе доставка дорем. ана ин намудо бошанд паплинои арабгул меган. иям хушрӯвай. ғавсай бине. доингай доингай гули арабгул. ино 180 сомон буданд. ҳози бошад анами санги румоли кати нархошон 150 сомон. дигар рангошам ҳастай. оз нишон метиҳам. метавонед аз оно интихоб кунед. ягон моҳ пас мумкин ки қимат шава. ҳозира бо нархи арзон фурӯхта истодаанд. 150 сомон. нависед доставка ҳастай. наи арабгул дигари рангаш. ранги сабзаш. нед и рангшам чихе хушрӯвай. ино арабски шолкан. шолкош намедонам 350-450 сомон буд. иҷада боша и паплинош 150 сомони. айни замон нархи 3 метраш фурӯхта шуда истодааст. нависед. ира бинед сангош чихе хушрӯ пурра задагиай. аз дур бо блеск метия сангошон. инаш бошад арабгула ранги кабутуш. и рангшам хушрӯвак. кабути ҷинсияй.
кабути баланд неву хеле кабути пастаракай. Ямам хе дин намуд санг задагиай. Дидед санги фиолетови ва санги сабз. Ҳозир як ранги дига дора, вайшам нишон метам ва тамом 4 намуд шид. Ана ин ранги сирхиш, сирхи баланд. Беҳад хушрӯ. Сирхшам аҷоиб будай. Сангошон як намуд санг задагиай, санги сирх. Ҳамин ранги худаш пасон омадай бинед.